36 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят даст ба худкушӣ ва сӯи қасд бар он заданд. Ин рақам дар муқоиса бо соли гузаштаи 2018 6 ҳолат зиёд мебошад. Сардори раёсати маорифи вилояти Суғд Осим Каримзода дар ин бора имрӯз санаи 6 феврал дар нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Гуфта шуд, ин рақамҳо ҳанӯз ҳам ташвишовар боқӣ мемонад. соли 2019-ро агар мо тоқозо кунем, агар шумори ҷиноятҳои ноболиғон агар соли 2018 207 бошад, агар соли 2019 мо ин декабрро охиршама ҷамъбас кунем 235 биромад, яъне 28 ҷиноят зиёд дар вилоят, ҷинояти ноболиғон. ҳозир ҳамин нисбати ин масъала агар ина бибинед, агар ноболиғони ҷиноят содир кардаи бинед, агар хонандагон бошад, агар ин бір 4 нафар кам. Масалан 176 буд 2018, 172 шуд 2019. Агар моҳи январи ҳозир мо мана ҷамъбас кунем, агар соли моҳи январи 2019 13 адар ҷиноят содир кунид бошад, агар моҳи январи 2020 аллакай 12 шуд, якта кам. ин акун кам бисёр барихишта месад, ин ҳамаш зери назорати мо қарор дорад ва ҳамин ҷиноят содиркуние ки охири сол ба омода салакак зиёд шуд, ин ҳам айсоби чӣ гӯед? Айсоби ҳамин кӯдакони мо дар арафии соли нав ҳамин пиротехника мегӯд, чӣ мегӯд, ҳамин рафта айсли кӯча ӯсни кӯча гузашта қирғизо бемалол мефурӯшанд, баъзе беақлӣ карда рафта харида мемонад, ё анами хел ҳолат кади ва шуди ва ҳам ту гидид, агар ҳам ту ҷиноятҳои номачӣ нест, чӣ мегӯд, телефони мобилӣ ки дига омадагӣ ё бехабар мондагӣ, сумкасон мондагӣ, ҳолатое ки ислоҳшаванда ва тез ислоҳи худаш. ҷиноятсодиркунӣ ва сӯи қасд ба ҷони худ аз ҷониби хонандагон аз ҳолати ташвишоварӣ равонии онҳо дарак медиҳад. Дар муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии шаҳру ноҳияҳои Суғд кам будани омӯзгорони психолог ё худ равоншинос ба мушоҳида мерасад. Масалан, бино ба иттилои сардори раёсати маорифи вилоят Осим Каримзода, равоншиносонро аз ҳисоби омӯзгорони собиқадор интихоб мекарданд. Аммо имрӯз ҳолат дигаргун аст. То имрӯз 201 муассисаи таҳсилоти омӯзгорӣ равоншинос надорад. мо мушкилӣ доштем, мутахассисон намерасиданд ва мо маҷбур будем ки равоншиносонро аз ҳисоби муаллимони собиқадор, муаллимони таҷрибаи зиёди зиндагӣ дошта, муаллимони пешқадаме ки кор карданду фақат наздик шудага ҳастанд, бештар хонандагон ки тариқи индивидуалӣ кор карда метавонанд, баъзе ҳамин нозукиҳои касби равоншиносӣ асуд кардага ҳастанд, медонанд. мо аз ҳамин гуна муаллимон истифода бурда корбарӣ мекардем ва хушбахтона давоми 2 сол 3 соли охир камтар вазъият дигаргун гардид ва мо тавонистем имрӯз аз 929 муассисаҳои таълимӣ ки дар вилоят ҳастанд 728 нафар равоншиносонро ба кор ҷалб намоем. аз ин 728 нафар равоншиносон албатта ҳамашон маълумоти олии равоншиносӣ надоранд, лекин аз ҳамон хеле ки ман гуфтам, аз ҳамин категорияҳо ва он хатмкунандагоне ки донишгоҳи олии маркази вилоятро хатм карданд ё ҷумҳуриро хатм карда равоншинос омаданд, мо ба кор ҷалб кардага ҳастем ва ҳамин тариқ ҳозир дар 728 муассисаҳои таълимии мо равоншинос фаъолият мекунад ва чӣ хеле ки шумо назм медонед, дар 3 муассисаи ибтидоӣ ва 39 муассисаи таълимии асосие ки мо дорем, унҷо штати равоншиносӣ ҷудо карда нашудааст. боқӣ мондааш мана 728 нафар равоншинос имрӯз фаъолият доранд. аз 62 нафар волидони хонандагон ба андозаи 10145 сомонӣ ҷарима ситонида шудааст. ин гурӯҳи волидон ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар беаҳамиятӣ зоҳир карданд ё худ ба кирдори ғайриқонунии фарзандонашон эътибор надоданд. сардори раёсат мегӯяд, ин рақамҳо дар ҳамкорӣ бо шӯъбаву раёсати Вазорати корҳои дохила ба даст омадааст. ҳамагӣ ҷарима карда шудаги соли 2019 62 нафар, маблағи ҷарима 10145 сомонӣ, огоҳӣ карда шудага ҳастанд 4 нафар, миқдори баррасӣ дар суд қарор доштагӣ 247.
در سود این خواننده جمهوری من معلومات درباره اجرایش قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند از جانب شعبه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت که ماه ینور 2019 و ینور 2020 که نقشه‌بندی شد معلومات هست. به زینه سیوم تحصیل از 42376 نفر خوانندگان صنف‌های نو 35902 نفر به صنف ده قبول کرده شدند که این 84.7% را تشکیل می نماید. 86.6% آن را دختران تشکیل می دهند. یعنی این رقم دلیل آن است که حالت از صنف نو گرفتن دختران در ولایت کم شده ایستاده است. اویدی حالت صدموی بیناهای مؤسسه‌های تعلیمی و بعضی نقطه‌های دیگری نشست مطبوعاتی سرداری ریاست معارف ولایتی ساخت در شماره‌های منبعده برنامه اطلاعاتی خبر معلومات خواهیم داد. گزارش مفنوشکور و نسیم رحیمов برای برنامه اطلاعاتی خبر